ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматӣ дар шаҳри Кӯлоби Бӯстонӣ дар маҳаллаи Садрдини Айнӣ, аниқтараш дар назди масҷиди Сухтагӣ. Ёке намо плакатое ки мебинем бардора назди боғи Сафара мешояфта, нами хел мехам бемомадана дасти чап мегардем, мана ҳамон хона аст. Хонаи имрӯза дар фурӯш буда, мана ҳамон хона аст. Дар ин тараф роҳи Главни мешавад, ба моҳикаи Ҳоҷи Бобой меравад ва ин тараф мегардем масҷиди Алобердида меравад. ҳама дӯстони гиромӣ, ҳавли имрӯзаи мо мана ҳамин аст. Масоҳат 6 сотиқ заминӣ назди ҳавлигӣ. Бародарои гиромӣ, тиҷорати тайёр ба ҳисоб меравад. Ҳам хонаи истиқоматӣ аст, ҳам намиҷа як нафар гирифтааст, маркази таълимӣ кардааст. Дар ин тараф хонаҳо ҳастанд, ду ошёнага ва дар ин тараф боз маконҳои ёрирасон. Агарот кардагиам бардора, ҳавли пурра намихел мазайка гирифтагӣ аст. Бародарои гиромӣ, дар ошёнаи якум қарор дорем. Масоҳати ошёнаи якум 165 метри квадратӣ аст. 165 метр. Ниё ки намихел як вестибул, як макони холӣ, вестибул меган, чӣ меган, намихел макони холӣ. 1, 2, 3 ва 4, 5 дар хона дорад. Айни ҳол як маркази таълимӣ гирифта истифода кардааст. Беҳад хуб аст. Ниё ки бардор таъмиризда ягон камбудӣ дида намешавад. Мана дар инҷа дорад як ҳоҷатхона, мана термексам насб кардагиаст ва дар инҷа бошад ҳаст як ҳамоми дигар. Хонаи якуми мо ба ҳисоб меравад мана ҳамин хона. Дӯстони гиромӣ, ин ба ҳисоб меравад хонаи дуюми мо. Дар инҷа ҳаст хонаи сеюми мо, ҳама ҳамира синфхона кардаган. Дари алоҳида дорад ба дари главни хона, ба ҳавли дари алоҳида дорад. Дар инҷа бошад дӯстони гиромӣ, ҳаст хонаи чоруми мо. Мана дар ин тараф бошад ҳаст хонаи панҷум. 5 дар хона дар ошёнаи якум аст. Дар ошёнаи дуюм қарор дорем. Масоҳати ошёнаи дуюм 220 метри квадратӣ. Роҳ баромад ба боми хона. Якта балкони нағз кардагиам бардорам, нигоҳ кунед. Аз ҳамин балкони хона беҳад тамошобоби хуб. Ҳамун биноҳое ки дар назди боғи марказиан, мана хонаҳо. Ниё кунед бардоро, ҳамаи хонаҳо намихел оби гарм, яъне радиатор доранд, ба оби гарм таъминанд. Ҳамашон ламинат гирифтагиан. Дитаи дигар намихел синфхона дорад. Ниё кунед, як ва инаш дем. Синфхона гуфтам ба хотире ки маркази таълимӣ буд, хона бигем мешавад. Мана якум хонаш бениҳоят дароз аст ва дӯстони гиромӣ, парчами ҷумҳурии Тоҷикистон, шукриёбодӣ ва истиқлолият. Ва инаш бошад ҳаст дуюмаш, бародарои гиромӣ. Дар инҷа ҳам як макони холии дигар ҳам доштааст. Ниё кунед, мана як макони холии дигар. Аз хонаҳо баромадем дӯстони гиромӣ. Аз хонаҳо баромадем. Такхона дорад 20-25 метри квадратӣ. Тирезаи хонаҳо ҳамашон пластикияи бардоро. Алкапон гирифтагиан. Ниё ки намҷада баляси гирифтагиан балконша. хушрока кардагиан. Ҳавли пурра фасад задагия. Намҷада агарот, чойлоби ангур кардагиан бардорои гиромии ман. Дарахтон ҳастанд мевадиҳанда ва ҳамихел барои зебогӣ. Дар ин тараф дорад ҳоҷатхона, ошхона, ду дар хонаи дигар. Ман нишонтон метавонам ҳозир. ҳамин ошхонаша нишонтон метавонам. Хуб. ҳамин ошхонаи кухни, гарнитур, ҳама чиз сохтагиаи хонаи имрӯзаи мо бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Бо тамоми чизу чорааш. Дита ҳоҷатхона, дита ҳам дар дохил дорад ҳоҷатхона ва ҳамом, ҳам дар берун дорад бародарои гиромии ман. Хулоси гап, хонаи хуб дар территорияи хуб. Боз дар инҷа якта бочкаи дигар ҳам дорад барои захираи об. Немҷоам ҳамашон алкапон гирифтагӣ. Дар ин тараф хонаҳо ҳастанд. Мана бочкае ки буд барои захираи об. Нарх 1,270,000 сомонӣ. 1,270,000 сомонӣ. Рақамҳои соҳибмулкам мемонам, занг бизанед, муомила кунед. Арзон мешавад дӯстони гиромӣ то наворҳои дигари мо. Бо наворҳои мо бошед бародаро. Сарпарасти навори мо оби энергетикии Nitro, бо Nitromax бошед. Ҳар ҳафта об бинӯшед. Намҷада тӯҳфаҳо ҳастанд бародарои гиромӣ. 9000 сомон падарка мекунанд. 3000 сомони як плейстейшни дигар. Салом бошед. Шама нахӯрдам.